радиои озодлик бахши ӯзбакии радиои озодӣ муайян кардааст ки дар ӯзбакистон сохторҳои ҳифзи ҳуқуқ собиқ тоҷикистонионро ки соҳиби шиносномаҳои шаҳрванди ӯзбакистонанд аз паспорташон маҳрум мекунад. бар иваз ба ин афрод санади шахси бидуни шаҳрвандӣ дода мешавад ки ин нафарро аз шароитҳои як шаҳрванди комилҳуқуқи ӯзбакистон маҳрум мекунад. озодлик муайян кардааст ки то имрӯз даҳҳо нафар аз шиносномаҳои худ маҳрум шуданд. дар шурӯи солҳои ҷанги шаҳрвандӣ дар тоҷикистон бар тибқи баъзе хабарҳо садҳо шаҳрванди ин кишвар ба ӯзбакистон назди хешу ақрабояшон кӯч бастанд ва дар вилоятҳои сурхондариёву самарқанду бухоро маскан гирифтанд. бархе аз онҳое ки то солҳои 1994 кӯчиданд тавонистанд шаҳрвандӣ ва паспорт бигиранд, дигарҳо ҳеҷ гоҳ чунин ҳақ пайдо накарданд. дар бораи масъалаи шахсонӣ бидуни ҳаққи шаҳрвандӣ дар ӯзбакистон суҳбате дорем бо Садриддини Ашёр, шориҳи радиои Озодлик. салом Садриддин, ташаккур ки ба суҳбати мо омадед. асли қазияро дар бораи бозпас гирифта шудани паспортҳои шаҳрвандони ӯзбакистон аз собиқ тоҷикистониён шаҳр бидиҳед. солҳои охир дар ӯзбекистон касоне ки аз тоҷикистон дар ҳамон вақтҳои солҳои ҷанги шаҳрвандӣ кӯчида омаданд, солҳои 90 чихеле ки аз сар бо санҷида истодан, аз сар дида истодан шиносномаҳое ки ваё гирифта буданд, ваё аллакай шаҳрванди ӯзбекистон шуда буданд, лекин боз аз сар дида аз як ҷоя хато ёфта, як камбудӣ ёфта ҳамон шиносномаҳоро гашта гирифта истоданд. мана ба мо муроҷиат кард аз ноҳияи Спитамен нов ба Беҳкобод кӯчида омадагӣ 25 ба даромад. вай йигит 25 ба даромад, аз аввал шаҳрвандии Ӯзбакистона гирифтагӣ, лекин вайро бо файрод карда, тафтиш карда паспорти вайро кашида гирифтанд. ин як мисоли танҳо нест, ин хеле мисолҳо даҳҳо ҳастанд ки масалан шаҳрвандоне ки шахсоне ки аз Тоҷикистон ба Ӯзбекистон омада буданд, аз миллаташ вай фарқ надорад, ӯзбекми вай, тоҷикми вай, татарми, урусми, ҳамаи чихи санҷиши як бо аз сар гузаронда истоданд. яъне инҷо масъала дар адами эътимод аст ё масъала дар ин аст ки ҳукумати Ӯзбакистон ҳоло дубора мехоҳад ки ин афродро ба Тоҷикистон баргардонад? ҳеҷ масалан он мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ки шумо бо онҳо суҳбат кардед, онҳо чӣ мегӯянд? Масалан то ҳамин вақте ки дар мобайни 20 сол гузашт, ба оид қонуни шаҳрвандии Ӯзбекистон баъди 5 сол бояд онҳо ариза нависанд ба президент ва вайҳоро ба шаҳрвандӣ тиҳанд. лекин то ҳамин вақта ба ягон кас шаҳрвандӣ додагӣ нестанд, ҳама онҳо шахси бедуни шаҳрвандӣ ҳастанд. як кас гуфта буд ки ҳамин шахси бедуни шаҳрвандӣ даромадам, ман аз ҳамон ки пурсидам, мана 3 сурок гузашт, 15 сол гузашт, барои чӣ ба мо намедиҳед шаҳрвандӣ? масалан қирғизоба доданд, қазоқоба доданд, туркманоба доданд, омадагӣ ҳамашба доданд. барои чӣ шумо намедиҳед? вай мегӯяд ки як гап намезанад, фақат ин хел нигоҳ мекунад, сурати Ислом Каримовро нишон медиҳад, тамом. ҳатто дар он ҷо гап задан ба метарсанд, ё ки сабаби инро худашон намедонад, вақте ки фақат сурати портрети Ислом Каримовро нишон медиҳанд. маълум аст ки бо такя ба сарнавишти бисёр нафароне ки соҳиби танҳо як ҳуҷҷати шахси бидуни шаҳрвандӣ ҳастанд, гуфтанд мумкин аст ки ин одам аслан ҳеҷ ҳаққе надорад, кор карда наметавонад. ин расман ҳақ дорад, кор карда, амалан не. дипломашро истифода карда наметавонад. ман як духтури соҳиби касби бисёр нодиру неонатолог, яъне он духтуре ки табибе ки танҳо бо атфоли тоза таваллудшуда кор мекунад. ман сарнавишти вайро медонам ки 15 сол зиндагӣ кард ва ҳамин дипломи духтуриашро ҳатто дар он ҷо истифода карда албатта ин барои нострификатсия лозим, вай имтиҳон супордан лозим, ҳама асарҳои Каримовро хондан лозим, баъд имтиҳон супордан лозим, бисёр мушкил аст ин масъалаи нострификатсия. лекин дар одаме ки шахси бидуни шаҳрвандӣ аст, ин одам нест, охи ин ҳуқуқ надорад. масалан як ҷо баромада наметавонад, як дигар шаҳр
визаи баромада гирифта наметавонад дар Ӯзбекистон. Бисёр мушкилиятҳо бисёр сайру аст. сайёҳат карда наметавонад. Албатта. ва вақте масалан ҳамин одам мехоҳад ба Тоҷикистон баргардад, боз ҳам бояд визаи Тоҷикистонро бигирад. Албатта визаи Тоҷикистонро гирад, бо як паспорти иловагӣ дорад ва шахси бидуни шаҳрвандӣ ба ҳавай мегиранд, лекин ваям акун бисёр муддаташ кам карда метиҳанд, масалан чем визаи оддӣ. Бале. боз як тадбир, як чораи ҳамин бахши мардум меандешанд, онҳо кӯшиш мекунанд ки ба Русия бираванд. Ба Русия бираванду бо ҳар роҳ масалан шаҳрвандии Русияро ҳадди ақал бигиранд, ки ин имконият медиҳад ба онҳо барои вуруди бидуни виза ба Ӯзбекистон, барои дидорбинӣ бо хешу табор ва ҳамкор дар Русия. Айни замон мушкили наве эҷод мешавад вақте қонунгузории Ӯзбекистон аслан афродеро ки аз ҳаққи зисту шаҳрвандӣ дар ин кишвар даст мекашанд намепазирад. Албатта ин дар Ӯзбекистон ду шаҳрвандӣ мумкин нест, ин қонунон таъқиб кардан манъ карда шудааст, лекин шахсоне ки бедуни шаҳрвандӣ дар Ӯзбекистон ҳастанд дар ҳисоботи расмӣ 40,000 мегӯянд, лекин норасмӣ ин аз 100,000 бисёр мегӯянд. бисёри ин одамҳо аз сафоратхонаи Россияи дар Тошканд шаҳрвандии Русиро гирифта рафтанд. Бисёри ино гирифта рафтанд барои он ки ба инҳо Россия ҳамун шаҳрвандиро дода истодад. Як чорае ки масалан аз Ӯзбекистон баромада дигар ҷоба кор кардан ҳамина ёфта истода нозир. ташаккур ба шумо. ба саволҳои мо Садриддини Ашӯр, шореҳи радиои Озодлик посух доданд. саломат бошед.